салом бинандагони азиз, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навид аст. мустақиман аз телевизиони Сафина дар студия Ҳабибаи Комил. дар ҷаҳони муосир хатари терроризм ва фаъолияти гурӯҳҳои ифротгароӣ яке аз масъалаҳои мубрам дониста шуда, омилу хусусиятҳо ва паёмадҳои ин раванд аз ҷониби ҷомеашиносону сиёсатмадорон мавриди омӯзиш ва тадқиқоти илмӣ қарор гирифтааст. ҷумҳурии Тоҷикистон низ ҳамчун ҷузъи ҷомеаи ҷаҳонӣ алайҳи ин гуна зуҳурот дар мубориза аст. роҷеъ ба ҳамин мавзӯъ ҳамкорони мо шарҳе доранд, ки инак манзури шумост. раванди густариши терроризму экстремизм ҷомеаи башариро нигарон намуда баҳри пешгирии омилҳои ифротгароӣ ва террористӣ, омӯзиши омилҳои таъсиргузор ҷиҳати дарёфти роҳу усулҳои самарабахши мубориза алайҳи терроризм ба роҳ монда шудааст. ифротгароӣ ва дар ниҳоят терроризм махсусан даҳсолаи охир оқибатҳои зиёди харобиовар ва талафоти зиёди ҷонӣ аз худ боқӣ гузошта, монеаи ташаккули ҷомеаи ороми башарият гардидааст. Тоҷикистони соҳиби истиқлол ки узви ҷомеаи ҷаҳонӣ аст, ҳеҷ гоҳ нисбат ба ин ҳодисаи номатлуби ҷомеа бетараф набуд ва дар самти мубориза алайҳи ин зуҳурот таҷрибаи калон дорад. таваҷҷӯҳашон ба он омилҳои нигаронида шудааст ки онҳо бештар ҷанбаҳои динӣ доранд, метавонанд ки дар мафкурии ана ҳамин ҷавонон ана ҳамин ифротгароиро бо шаклҳою зуҳурҳои гуногун ҷой бигиранд ва онҳо тавонанд ки роҳи интихобкардии худашонро нодуруст интихоб карда ба ана ҳамон роҳе ки ба бадномӣ мебарад, ба бешарафӣ мебарад, ба беномусӣ мебарад, ба сархамии авлод мебарад, онҳо анакай роҳ мебаранд. таҷрибаи аксарият кишварҳо имрӯз нишон медиҳанд, ки таъсис ёфтани ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро дар минтақа ва дастгирӣ ёфтани онҳо аз ҷониби қудратҳои ҷаҳонӣ як мушкилоти сарбаста боқӣ мемонад. таҳлили коршиносон нишон медиҳад, ки расонаҳо ва технологияҳои иттилоотии муосир, ба вижа шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ аз ҷониби гурӯҳҳои махсуси ифротгарову фитнаҷӯ барои таблиғи ақидаҳои тундгаронаи худ моҳирона истифода мешаванд. бинобар ин дар чунин вазъият моро зарур аст, ки арзишҳои миллӣ ва диниро ҳифз намуда, нақши онҳоро дар ҳаёти ҷомеа муайян созем ва ба доми фиреби мубаллиғон наафтем, иброз медоранд коршиносон. кадом ҷавонҳо масалан бештар ба ҳамин гумроҳӣ, ба ҳамин ифрот ва бисёр аз худгузариҳо ба амалҳои зишт даст мезананд? ҷавонҳое ки албатта сатҳи донишашон кифоя нест ва онҳо аз сабаби он ки ҷаҳонбинӣ масалан хуби таҳлил ё ҷаҳонбинӣ хуби масалан дарк кардани ҳодиса воқеаро намедонанду масалан рафтаанду ба доми ҳаминҳо гирифтаанд, агар муқоиса карда борем, онҳо инқадар донишҳои кифоии замонавӣ надоранд ё касбу кори онҳо ҳам ҳамин гуна ҳаст. аз ин хотир дуввум нафароне ки масалан ба ҳамин ифротгароӣ ё ба тезтар мегараванду ба ҳаракатҳои тундгаро мераванд, нафароне ҳастанд ки бештар онҳо ба ана ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ зарурату нозарурият сар мехалонанд ва вақте ки доман паҳн карда мешавад, онҳо метавонанд ки тез фирефтии суханҳои ана ҳамин мубаллиғон гарданд. ва албатта ин бисёр боиси таассуфу нигаронӣ аст, ки имрӯз бархе аз ҷавонони гумроҳи мо ба ҳамин гуна ташкилотҳову ба ҳамин гуна ҳаракатҳои номатлуб аллакай пайвастаанду аллакай ҷони худашонро, шарафу номуси худашонро барои манун хоҷагоне ки барои онҳо пул медиҳанд аллакай фурӯхтаанд. ба қадри неъмате чун истиқлолияту давлатдории миллӣ, озодию ободӣ расидан, арзишҳои муқаддастарини давлату давлатдориро дарк намудан ва пос доштани онҳо, ин ҳам қарз, ҳам масъулият ва ҳам шарафу номуси ватандорӣ буда, нишонаи ифтихор аз давлату миллати хеш ва арҷгузорӣ ба талошу заҳмати ҳар фарди бедордили ҷомеа баҳри таҳкими эҳсоси худшиносӣ, маърифат ва фарҳанги волои миллӣ аст. дар доираи тадбирҳои ободонию созандагӣ ба истиқболи сазовори 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд силсилаи иншооти иқтисодии иҷтимоӣ идома дорад. дар доираи ҳамин иқдомоти созандагӣ мушкилоти муайяни сокинон бартараф карда шуда, неку аҳволӣ таъмин мегардад. раванди созандагӣ дар ҷамъияти деҳоти ғозиёнро ҳамкорони мо дар гузориши худ пайгирӣ карданд. таваҷҷӯҳ кунед. дар вилояти Суғд дар самти корҳои бунёдкориву созандагӣ тадбирҳои судманд анҷом дода мешаванд. дар ин росто аҳолии ҷамоати деҳоти ғозиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тасмим гирифтанд тариқи ҳашар ҳавзи зидди сӯхтори маҳаллаи Чорсуро барқарор созанд.
зеро ҳавзи қаблӣ таърихи беш аз 100 сола дошта солҳои охир фарсудаву корношҳоям гашта буд. дар маҳаллаи Чорсу зиёда аз 8000 аҳолӣ зиндагӣ доранд ва ин чорумин ҳавзе мебошад ки бо ибтикор ва ташаббуси сокинон барқарору навсозӣ мегардад. ин ҳавз зиёда аз 100 сол умр дорад. ман 83 бронӣ бошам, ин ҳавза медонам буд. амман пеш ким чақадар будагӣ бо манам бо ташаббуси манам ба ҷавонони одамои ҳамин маҳалла ҳавза ҳаёти нав бахшидем, аз нав эҳё кардем. дар ҳашари умумӣ беш аз 40 нафар қувваи корӣ ва техникаи зарурӣ ҷалб гардида корҳои таҳкурсиву бетонрезӣ бо сифати баланд нерӯи тозаву қувваи дучанд ҷараён дорад. ташаббускориву пеша намудани корҳои созандагиро сокинони маҳаллаи Чорсу идомаи татбиқи сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомилли Раҳмон ҷиҳати анҷом додани корҳои хайр ва ба манфиати аҳолӣ унвон карданд. туфайли навсозии обанбори зидди сӯхтор мушкилоти аҳолӣ ва ҳам кормандони хадамоти оташнишонӣ дар самти хомӯш намудани оташ ҳангоми сар задани сӯхтор бартараф хоҳад шуд. тавре ки пешвои муаззами миллат дар баромадашон ҳар баромадашон мегӯянд ки ободи аз хона сар мешавад, аз маҳаллаҳо сар мешавад, аз ҷамоат, аз вилоят сина аз ҳамин тоҷикистони мо ҳаракат кардозим ки маҳалли худро зебо гардонем. ҳозир мана ҳавзое ки чорум ҳавза мо бунёд кардозим аз садҳо сол гузаштагӣ буд, фарсуда хорафтагӣ буд. мо мана аз дига навбага барои зидди сӯхтор ба кор дарода истодем. мана маҳаллаҳои чароғон кардосем, асфалтпӯш кардосем, трансформаторҳои иваз карда истодем. мо ҳаракат мекунем ки маҳалламоро бо аз дига яке аз маҳаллаҳои беҳтарин ба табдил дода با موفقیت‌های نو به نو نویل کردیم. در سمت تشکیل جایهای نوی کاری نیز در دایره سیاست پیشگرفته اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامالله رحمان در جماعت غازیان نوحی باباجان غفورов چاره‌های عملی اندیشیده می‌شوند. جمعیت دارای مسئولیتش محدود خشتی احمدزاده از زمره کارگاه‌های نو تأسیس است که در منطقه رخک با تشبث صاحبکار محلی احمد خوجه عیسی خوجه‌اف ماه نوامبر سال سپریگشته 2023 ساخته به فعالیت شروع کرد. کارگاه مذکور با استحصال خشت مشغول بوده. اقتدار آن در یک ماه استحصال 120 تن خشت می باشد. با تشکیل کارگاه نو برای 19 نفر ساکنان محلی جایهای کاری با شرایط مساعد کاری مهیا کرده شد. طبق معلومات رسیده تا جشن سزاوار 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در جماعت غازیان بنیاد و نوسازی 127 انشاءات جشنی به نقشه گرفته شده تا به امروز 71 انشاءات بنیاد و مورد استفاده قرار گرفته است. در سال روان باشد بنیاد 34 انشاءات گوناگون ساحه به نقشه گرفته شده. در نیم ساله اول سال جاری علاقه 23 انشاءات نقشه‌ای و علاوه بر آن باز 12 انشاءات غیر نقشه‌ای بنیاد گشت. جماعت دهات غازیان در دایره جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان زیاده از 127 بند نقشه چهاربینی تأسیس داده شده است که در آن در سال 2022 15 عدد بند نقشه چهاربینی پورا اجرا گردید. در سال 2023 21 عدد نقشه چهاربینی تأسیس داده شده بود که پورا همه آن اجرا گردید. در سال 2024 باشد همگی 34 بند نقشه چهاربینی تأسیس داده شده است که در این 6 ماه 23 عدد آن پورا اجرا گردید. از جمله غیر نقشه‌ای کارهای اجرا شده 12 عدد می باشد که مبلغ صرف شده زیاده از 10 میلیون سامانی را تشکیل می‌دهد. در دیگر ساحه‌های تندرستی، معارف، کارخانه‌های صنعتی، کارهای تعمیر و از نفسازی رفته ایستاده است. این دستاورد و نشان دهنده از آن شهادت می‌دهد که مقامات محلی حکومت دولتی و ساکنان ولایت سوخت در تازه‌کاری و آبادگرایی محل و جماعت و دهات سهم ارزنده دارند. با مقصد استقبال سزاوار از جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه مومن‌آباد تعمیر و برقرارسازی و بنیاد 200 انشاءات تعیناتی گوناگون به نقشه گرفته شده است. با اطلاع بخش معماری و شهرسازی تا امروز بیش از 70 عدد آن مورد استفاده قرار داده شده است. از رفت کارهای آبادانی و بنیادکاری در این ناحیه همکارانمان گزارش می‌دهند.
дар ноҳияи муъминобод бахшида ба истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди як қатор иншооти таъиноти гуногун идома дорад. Дар ҳамин замина дар ҷамоати деҳоти Балхобӣ корҳои назаррас ба анҷом расидаанд. Айни замон сохтмони бинои филиали муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 39 бо 5 синфхона, утоқи директор ва хонаи муаллимон ба анҷом расидааст. дар он аз моҳи сентябри соли ҷорӣ фарзандони сокинони маҳаллаҳои навбунёд ба таълим фаро гирифта мешаванд. аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ фермаи мурғи гӯшти фаъол гардонида шудааст ки аллакай беш аз 5000 сармурғ парвариш меёбанд. барои васеъ намудани доираи фаъолият соҳибкорон сохтмони оғилхонаи дуюмро дар масоҳати 7,8 садяк замин идома дода истоданд. баъди анҷоми сохтмон имкони парвариши беш аз 20000 сармурғ дар як вақт пайдо мегардад. дар асоси нақшаи чорабиниҳои мақомоти риояи ҳокимияти давлатии ноҳияи Минобод бахшида ба пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 31 банди нақшаи чорабиниҳо ба ҷамоати деҳоти Балхобӣ тааллуқ доранд. дар ин 31 банди нақшаи чорабиниҳои мақомоти риояи ҳокимияти давлатии ноҳияи Минобод бахшида ба пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони биною иншоотҳои соҳаи тандурустӣ, соҳаи маориф ва дигар сохтмонҳои маишиву фароғатӣ ба нақша гирифта шудаанд. то имрӯз дар ҷамоати деҳоти Балхобӣ аз 31 банди нақшаи чорабиниҳо 15 банди он иҷро шуда сохтмони биёну иншоотҳое ки дар 15 банд ба нақша гирифта шуданд ба истифода дода шуданд. дар дигар бандҳои нақшаи чорабинию бинову иншоотҳое ба нақша гирифта шуда корҳои сохтмонӣ рафта истодаанд. инчунин дар 7 бинои иншоотҳои дигар сохтмони иловагӣ бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои сохтмонӣ рафта истодаанд. дар рӯзҳои наздик ба мавриди баҳрабардорӣ ва истифода қарор мегиранд. дар маркази ноҳия низ аллакай як қатори иншоотҳо бахшида ба ҷашни умумимиллӣ мавриди истифода қарор гирифтаанд ва дар иншооти дигар корҳои сохтмонӣ идома доранд. бинокорон сохтмони бинои дуошиёнаи бойгонии байни идоравиро вусъат бахшида корҳои сохтмониро дар ошиёнаи якум анҷом дода истодаанд. дар паҳлӯи он корҳои заминӣ ба анҷом расида рехтани таҳкурсии бино барои кормандони омор оғоз гардидааст. با مقصد سزاوار پیشواز گرفتن جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه مومن‌آباد 200 بنا و انشاءات به نقشه گرفته شده است. مرحله به مرحله در عرفه عید جشن‌های دولتی تا امروز بیش از 80 بنا و انشاءات مورد سوی قرار گرفته شده. در باقی مانده انشاءات کارهای ساختمانی با مرام ادامه دارد. мавриди зикр аст ки давоми солҳои соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо қомат афрохтани иншооти таъиноти гуногун ноҳияи муъминобод боз ҳам ободу зеботар гардидааст ва корҳои ободонию бунёдкорӣ дар оянда низ идома дода мешаванд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи муъминобод барои барномаи Навид. раванди бунёдкориҳо баёнгари тамаддуни деринаи мо ҳамчун миллати ободгару созанда мебошад. махсусан ин шабу рӯзҳо дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо татбиқи нақшачорабиниҳои ҷашнӣ ба ифтихори солгарди 35-уми истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷараёни тоза касб кардааст. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов бобати амалисозии нақшаҳои созандагӣ аз ҳамаи имкониятҳо самаранок истифода карда мешавад. дар ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд то ҷашни 35-уми солгарди истиқлолии давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёду навсозии 465 иншоот ба нақша гирифта шудааст. сохтмони бинои маъмурии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳия аз зумраи иншоотҳоест ки туфайли бунёди он ҳайати маъмурии ҳизб соҳиби бинои наву барҳаво ва дорои шароити мусоидикорӣ хоҳанд шуд. таҳкурсии бино моҳи апрели соли равон оғоз гашта, он тариқи ҳашар бо дастаҷамъии аҳолӣ, дастгирии мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва маблағгузории соҳибкорони маҳаллӣ бо суръат ҷараён мегирад. тариқи ҳашар то имрӯз 25-30% корҳо анҷом дода шуда, корҳои таҳкурсии бино пурра ба итмом расидааст. кунун корҳои хиштзанӣ оғоз меёбад. мувофиқи дурнамо бинои маъмурии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон аз 3 ошиёна, 12 утоқи корӣ ва 1 толори барҳавои маҷлисгоҳ иборат мебошад. барои анҷом додани корҳои сохтмонӣ 3 миллион сомонӣ маблағ пешбинӣ шудааст. мо тасмим гирифтем ки бинои нави ҳизби халқи демократии Тоҷикистонро бунёд намоем. сохтмони бинои маъмурии ҳизби халқи демократии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҷаббор Расулов низ оғоз ёфта то 9 сентябри
сентябр пурра ба итмом расонда мешавад. феълан ҳайати маъмурии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар ноҳияи ҷаборасулов дар бинои ҷамоати деҳоти ғӯлакандоз кору фаъолият доранд. дар сурати ифтитоҳи бино дар арафаи 33-юмин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳайати маъмурии ҳизб соҳиби бинои наву замонавӣ хоҳанд гашт. ба иттилои сармеъмори ноҳияи ҷаборасулов бо мақсади иҷрои амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аз 465 иншооти нақшавӣ ба ҳолати имрӯза 259 иншооти гуногун соҳа сохта шуда 55.7% нақша таъмин гаштааст. мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия баҳри саривақт ва бо сифати баланд ба истифода додани иншоотҳои таъиноти гуногун тамоми имкониятҳои мавҷударо кор мебарад. имрӯзҳо дар ҳамаи ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти шаҳри ҳисор низ корҳои ободониву созандагӣ бо маром идома доранд. алалхусус сокинони деҳаи бағалаки ҷамоати деҳоти деҳқонобод тасмим гирифтанд ки то ҷашни фархунда 35-солагии истиқлоли давлатӣ тамоми роҳҳои байни деҳаро пурра асфалтпӯш намоянд. ҳамкоронамон Бахтиёр Қодирзода ва Маҳмадалӣ Ҳафизов дар ҳамин бора шарҳи бештар доранд. дар ҳудуди деҳаи бағалаки ҷамоати деҳоти деҳқонободи шаҳри ҳисор корҳои ободониву созандагӣ бо маром ҷараён дошта, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор якҷо бо сокинон барои истиқболи шоистаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз тамоми имконият истифода мебаранд. аз ҷумла дар идомаи иқдомҳои созандагӣ дар деҳа бо саҳми шахсони хайрхоҳ зиёда аз 1 километр роҳҳои дохили деҳа асфалтпӯш карда шуд. бо асфалтпӯш гардидани роҳҳои дохили деҳаи бағалак мушкилоти сокинони деҳа бартараф гардида, акнун имкон фароҳам омад ки бошандагони деҳа ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон омодагии беҳтар бубинанд. дар ҳудуди ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ садҳо хоҷагии деҳқонии хурду бузург амал карда, фаъолияти аксарияти онҳо ба самти боғу токпарварӣ равона гардидааст. дар соли равон хоҷагидорон ва сокинон тавассути меҳнати аҳлона аз ҳисоби заминҳои дар ихтиёрдоштаи худ ҳосили фаровони мева ба даст оварданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхии вилояти Хатлон бо амалигардонии барномаи давлатии бунёди боғу токсори нав ва барқарор кардани боғоти кӯҳна сол то сол майдони боғҳои мевадиҳандаи содиротӣ зиёд гашта истодааст ки имрӯз масоҳати умумии он 1236 гектарро ташкил дода 272 гектара шафтолу боғ аст. ва айни замон ки ин меваи хуштам пухта расидааст, боғдорони пешқадами ноҳия аз ҳар вақти дигар дида серкору пурташвишанд. дар ин мавсим баробари саҳмдорон ки ин шабу рӯз ҳосили заҳмати давоми сол кашидаашонро ҷамъоварӣ намуда онро ба фурӯш гузошта истоданд, нафарони бешуғл низ ба кор ҷалб мегарданд. хоҷагии деҳқонии ҳоҷи сафои ҷамоати деҳоти золизари ноҳия дар ихтиёри худ 3 гектару 76 замин дошта, аз ин беш аз 2 гектараш ба самти боғдорӣ равона шудааст. ба иттилои масъулин обу хоки ин минтақаи зархез бештар барои кишту нигоҳбини ниҳоли шафтолу мутобиқ аст ва роҳбари хоҷагӣ инро ба инобат гирифта дар қисми зиёди заминҳояш навъҳои гуногуни аълосифату бозоргузари меваи шафтолуро шинонидаю нигоҳубин мекунад. мо бо фарзандо дар ҳамаи боғмон ҳар рӯз ҷамъоварӣ ҳамаи ҳосилнокимона карда истодем. баъд якчанд намудҳои шафтолуи пешпазак дорем, миёна, бо охирон оли то август сентябр дам шафтолуҳомон ҳаст ки бо паза. ҳозир хай намуди миёна яке ҳами шафтолуи ин шафтолуи ин дидесай ба чашмотон ин шафтолуи тоирӣ меган ҳамира бисёр шафтолуи хубай лаззатшам хубай. ана боз шафтолуи азизӣ дорем, бо килча шафтолу дорем ки лаззатши бисёр хушрӯай. харидоро худшон меоянд ҳамиҷа, мо дигар ниёз ба бозорам дигар надорем. ҳамиҷа мегиранд, худшон мегиранд меранд.
шафтолузори ин хоҷагии деҳқонӣ бо фаровон ҳосилӣ ва рангорангӣ таровату таъми дигар доранд. Аз инҷост ки ҳамасола соҳибкорон меваҷоти ин боғро ба минтақаҳои мухталифи кишвар ва берун аз он содирот менамоянд. 12 сол шид ки ҳами коми ҳами халқи ҳами тоҷикистона ай ҳами шафтолувои мо ширин карда истоданд. дар ҳами боғи мо 1200 бех шафтолуи дар баҳрай ҳамаи ҳами ҳосили хуб метия. ҳар як дарахт охи мебанда 200 кило 100 кило меваи шафтолу хутун медне ки нозука. баъд ира бояд ки озод бигирӣ, бо дар коғаз тагишта коғаз буни ки озод наёва. барое ки ин шафтолуро камтарак ҷиқидиш ва осор мебина, харидоро ҳам қадар таъбшун намешава. озод мегаварем барое ки ин бачаш дидеса ин шафтолуро ки хел чиндагиян дар зарфое ки ҳами ба бозор хушру барем шумо. сифатнокиш ки хуб боша, харидорам хуб мешава. бобои Қурбоналӣ мегӯяд агарчи ҳамасола бо заҳмати зиёд онҳо метавонанд самараи хубе ба даст оваранд, аммо ҳосили имсола фаровону нисбати солҳои қаблӣ ба кулли тафовут дорад. ҳосил хуб аст. ин дарахтҳо ҳамаш ҳосилнокишон дидесидем ки ин сар ба навдаанд, нағзанд, солиманд. мефаҳмем ки дига ҳосилнокиш вақте ки дарахт пир шид, ҳосилнокиш дига сифатнокиш нағз намешава. бо меканем шу бо ин аксар уно пайванд худмо дуна мешунем, пайванд мекунем бо ай намудҳое ки ҳозир бо нав меброя, ай кадом намуде ки боша бо мерем айҷо бо хадра меорем, бо пайванд мекунем. ҳар як инсон вобаста ба ҳами шароити худаш ки ҳами меҳнат роҳат охи. ҳами меҳнат ки кади иншоалло ҳеҷ вақт хорира намебинӣ. ҳама вақт ке ки набоша. моро мина фарзандоро барои худмо ин ки рафта боша, фарзандоро дар ҳами кор вобаста кардагем. фарзандон муҳоҷират намераванд. аввалш ки шукрона и тинҷиву амунӣ. бояд гуфт ки фаъолияти назарати ин боғпарварони асил аз як тараф дар арзониву фаровонии бозору дуконҳои маҳаллӣ таъсири мусбӣ расонида бошад, аз ҷониби дигар барои зина ба зина амалӣ гардидани яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат, яъне таъмини амнияти озуқавории кишвар низ мусоидат хоҳад кард. тибқи иттилои масъулин аз ҳудуди ноҳия то ба имрӯз 680 тонна молу маҳсулоти кишоварзӣ ҷамъовариву баъди коркарду бастабандӣ содирот шудааст, ки 200 тоннаш меваҷот мебошад. ва дар назар аст ки дар баробари таъмини бозорҳои дохилӣ қисмати дигари ин ҳосилоти пухтарасида ба хориҷи кишвар низ содирот гардад. гузориши Шаҳлои Аҳмадхон, Фирӯзҷон Қурбонов барои барномаи Иттилооти Навид аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. соҳаи маориф бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорону сокинон дар ноҳияи Лахш низ рӯ ба тараққӣ ниҳода, барои таҳсили хонандагон дар муассисаҳои таълимӣ заминаи мусоид фароҳам гардидааст. хурсандиовар аст ки имрӯзҳо падару модарони хонандагон низ нисбат ба таҳсили фарзандонашон бетаваҷҷӯҳ набуда, барои дар беҳтарин шароит таҳсил намудани онҳо дар корҳои ободонии мактабҳо саҳми арзанда мегузоранд. гузориш дар ин бора. имрӯзҳо дар тамоми муассисаҳои таълимии ноҳияи Лахш омодагӣ ба соли хониши нав идома дорад. бо мақсади беҳтар намудани сифати таълим ва фароҳам овардани шароити мусоиди таҳсил дар мактабҳои ҳудуди ноҳия корҳои таъмири синфхонаҳо идома доранд. омӯзгорини муассисаҳои таълимӣ бо дастгирии кумитаи падару модарон, соҳибкорону саховатмандон бино ва синфхонаҳои таълимиро ба соли хониши нав омода месозанд. баъд аз ба анҷом расидани соли хониш дар тамоми муассисаҳои таълимӣ баҳри ободонӣ, рафти таъмири муассисаҳои таълимӣ хуб ба роҳ монда шудааст. дар тамоми муассисаҳои таълимӣ бо ҷалби шахсони саховатпеша, кумитаи падару модарон дар якҷоягӣ ба мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Лахш тамоми муассисаҳои таълимиро аз таъмири ҷорӣ бароварда барои соли хониши нав омодагӣ гирифта истодаем. омодагиҳо ба соли хониш дар муассисаҳои таълимии ноҳияи Лахш дар сатҳи зарурӣ идома дошта, аҳли маорифҷони ноҳия баҳри беҳтар намудани таълиму тарбияи насли наврас тамоми кӯшиши ғайрати худро равона менамоянд. дар баробари ба анҷом расидани соли таҳсил дар муассисаи мо аллакай таъмири ҷорӣ оғоз гардид. имрӯз аллакай як қисми таъмири муассиса ба анҷом расид. таъмири муассиса
با کمیته دستگیری کمیته پدر و مادران ادامه دارد. ما کوشش میکنیم که تا آغاز سال تحصیل پوره تعمیر را به انجام رسانیم. طبق اطلاع مسئولین ساحه امروز در همه مؤسسات تعلیمی نوحیه آمادگی ها به سال خونیش ادامه داشته بهر سر وقت به انجام رساندن کارهای تعمیری و تجهیزانیدن مؤسسه ها با لوازمات ضروری چاره‌های ضروری اندیشیده می شود. дар ноҳияи восеъ бо дар назардошти тағйирёбии иқлим ва бо мақсади беҳтар намудани вазъи экологӣ инчунин муҳайё намудани шароити мусоиди зист барои сокинон чораҳои амалӣ андешида мешавад. яке аз иқдомот гузарондани ҳашарҳои тозагӣ бо ҷалби аҳолӣ мебошад. тафсилоти бештар дар ин хусус. ҷиҳати таъмин намудани фазои мусоиди экологӣ ва ободу зебо гардониндани ҳамаи маллаҳаҳо барои рушди ҳамаҷонибаи деҳот ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи восеъ рӯзҳои истироҳатии ҳашари тозакориҳо баргузор гардиданд. дар шаҳраки ҳолбуг маркази ноҳияи восеъ ин чорабинии экологӣ бо ибтикори роҳбари гурӯҳи ободонӣ дастгоҳи раиси ноҳияи восеъ роҳандозӣ гардида дар он кормандони ташкилоту муассисаҳо ва сокинони маҳаллаҳои шаҳрак фаъолона иштирок варзиданд. дар ин рӯзҳо ба кӯмаки ҳашарчиён ҷӯйборҳои шафати роҳҳо аз партовҳо ва алафҳои бегона тоза карда шуданд. қисми зиёди ҳашарчиён дар кӯчаи ба номи исмоили сомонӣ кӯчаи марказии шаҳраки ҳолбуг сафарбар гардиданд. шафати роҳи ин кӯчаро дарахтони сӯзанбарг ташкил дода байни онҳо ҳар гуна гулҳои ороишӣ шинонида шуданд. биноҳои идораҳои маъмурии бисёр ташкилоту муассисаҳо дар ҳамин кӯча воқеъ гардида дар ин ҳашар кормандони онҳо дар тоза намудани саҳни майдони бино ва ҷӯйборҳои шафати роҳ фаъолона ширкат намуданд. рафти ҳашар аз ҷониби дастгоҳи раиси ноҳия назорат бурда шуда тибқи иттилоъ бо кӯмаки ҳашарчиён дар давоми рӯз дохили ҳамаи ҷӯйборҳо аз партовҳо тоза карда шуда ба гулу гулбутаҳо ва дарахтон об монданд. ҳамин гуна ҳашарҳо дар дигар деҳотҳои ноҳия идома ёфтанд. гузориши хоҷа назриев, худойназар зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоотии навид. моҳи июни соли равон яке аз гармтарин моҳҳои сабтшуда дар таърих гардид. ҳарорати баланди рекордӣ дар сайёра зиёда аз 1 сол аст ки давом мекунад. дар испания фестивали ромкунӣ аспҳои ваҳшӣ баргузор гардид. ин ҷашнвора ҳамасола дар фасли тобистон дар минтақаи галисияи испания доир мешавад. шарҳи хабарҳо аз хориҷи кишвар дар саҳифаи навбатии барнома. давоми 13 моҳ пайи ҳам сайёраи замин ҳарорати